ба муносибати рӯзи ҷаҳонии ҳифзи муҳити зист ки ҳамасола 5 июн таҷлил мегардад, дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ таҳти унвони муҳити зисти солим омили муҳими рушди устувори ҷомеа ҳамоиши илмӣ маърифатӣ баргузор гардид, ки дар он олимону коршиносон, намояндагони бахши ҳифзи муҳити зист, омӯзгорону донишҷӯён ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ иштирок намуданд. ҳифзи муҳити зист ва истифодаи оқилонаи сарватҳои табиӣ имрӯз аз масъалаҳои муҳими ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. Дар шароите ки тағйирёбии иқлим, коҳиши захираҳои табиӣ ва афзоиши таъсири омилҳои антропогенӣ ба муҳити атроф ба яке аз мушкилотҳои асосии инсоният табдил ёфтааст, баланд бардоштани маърифати экологии аҳолӣ ва ҷалби ҷомеа ба ҳифзи табиат аҳамияти бештар пайдо мекунад. Ба муносибати 54-мин солгарди рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи муҳити зист ки ҳамасола 5 июн таҷлил мегардад, дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ таҳти унвони муҳити зисти солим омили муҳими рушди устувори ҷомеа ҳамоиши илмӣ маърифатӣ баргузор гардид. дар кори ҳамоиш олимону коршиносон, намояндагони бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳру минтақаи Кӯлоб, устодону донишҷӯён ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ иштирок намуда, масъалаҳои мубрами экологиро мавриди баррасӣ қарор доданд. пеш аз оғози қисми расмии чорабинӣ дар саҳни донишгоҳ намоиши дастовардҳои хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва донишҷӯён баргузор гардид. дар гӯшаи намоишгоҳ намунаҳои корҳои эҷодӣ, расмҳо, овизаҳои экологӣ ва лоиҳаҳои омӯзишӣ мавриди тамошо гузошта шуданд. ҳамзамон хонандагон бо пешниҳоди барномаи фарҳангӣ таваҷҷӯҳи ҳозиринро ҷалб намуда, тавассути суруду саҳначаҳои тарбиявӣ аҳамияти дӯст доштани табиат ва ҳифзи сарватҳои онро бозгӯӣ карданд. сипас кори ҳамоиш дар толори донишгоҳ оғоз гардида, иштирокчиён доир ба масъалаҳои муҳими экологӣ мубодилаи афкор анҷом доданд. зимни суханрониҳо таъкид гардид, ки тағйирёбии иқлим, гармшавии глобалӣ, камшавии захираҳои обӣ, ифлосшавии ҳаво ва хок, инчунин афзоиши ҳаҷми партовҳои маишӣ аз ҷумлаи масъалаҳое мебошад, ки имрӯз таваҷҷӯҳи ҷиддии ҷомеаи ҷаҳонро ба худ ҷалб кардааст. олимону коршиносон дар маърузаҳои худ оид ба роҳҳои ҳифзи муҳити зист, истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ ва татбиқи технологияҳои муосири экологӣ андешаронӣ намуданд. зикр гардид, ки Тоҷикистон ҳамчун кишвари дорои табиати нодир ва захираҳои фаровони обӣ барои ҳифзи муҳити зист ва истифодаи самараноки сарватҳои табиӣ тадбирҳои мушаххасро амалӣ менамояд. дар идомаи ҳамоиш масъалаҳои рушди иқтисоди сабз, баланд бардоштани маърифати экологӣ миёни аҳолӣ, пешгирии ифлосшавии муҳити атроф, коркарди партовҳо ва истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. иштирокчиён таъкид намуданд, ки ҳифзи муҳити зист на танҳо вазифаи сохторҳои дахлдор буда, балки масъулияти ҳар як шаҳрванди ҷомеа мебошад. дар фарҷоми чорабинӣ ба як қатор устодону омӯзгорон ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ барои саҳми арзанда дар тарғиби фарҳанги экологӣ иштироки фаъолона дар чорабиниҳои ҳифзи муҳити зист ва дастгирии ташаббусҳои экологӣ бо сипосномаҳои бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳру минтақаи Кӯлоб қадрдонӣ гардиданд.